ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умеддорам ки тансияту хонавобод ҳастед ва дар ҳар куҷое ки бошед ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед. дӯстони азиз, имрӯза видеода ман мехоҳам барои шумо якчанд паплинои арзонтар нишон диҳам ки мисол туну ки бадам нестану ғавсам нестан. сифаташ нағзай слинг меган ира. ози нишон метум тона баъд аз доинги меоя. имсол қариб нархи доинг мисли анамин нархи слингай. ина бинед сангчошон ҳамаш тоза ё глои навинка, рангошам рангои навинка. ози чанд ранг дора ай ҳами якта ба якта нишон метум тона. 3 метрш дӯстони азиз 105 сомонияй ира. ина марҳамат ана ин намудуш ҳастай. И рангшам хушрӯай тёмносинияй. гулош ранги гулои янам хеле 3D меганам хеле паплини 3D буренай. сангчоша бинед чӣ хеле ки дар дигар видеоям гуфта будам. мисол анамин блескш ҳами ваиш қа видеода намеоя, вале чун аз наздик мебинед вай бо сифатшам анамин сангчошам тозагиша хушрӯ дарк мекунед. бисёр рангои хушрӯ дора. ози ман рангоша нишон метам. анаи ранги каботи осмониш бинед. касоне ки рангои рӯшана дӯст медоранд, марҳамат бинед анаи ранго ҳастай. и паплинора барои ӯ нафарое пешниҳод кардам ки мисол барои бизнес кардан мехоҳанд харидорӣ намоянд. шумо занг занед бо арзонтар мешавад. шахсоне ки барои фурӯхтан харидорӣ мекунанд, шахсоне ки дона мегиранд 105 сомон бо агар бенигинша гиред 85 сомон. ина марҳамат чиқа гулои хушрӯ. анами зардаш ҳами сол бромадагиай. аз ин вай буд дӯстони азиз. аз ин кабуту сиёҳ буд аз ами гул порсол, вале имсол анами ранги вайш ранги зардаш омад. беҳад паплини хушрӯай анаи дигариш. гулчош анамиҷа грязна розовияй, неким дар камера оқа хушрӯ наомадай. ёдовар мешавам дӯстони азиз ки ман аз тарафи оптовӣ аз дуюм дарвоза дуюм ряд ҳамин чизора ба навор гирифтестам. айни замон касоне ки мехоҳам марҳамат тарафи пажарка дуюм дарвоза дуюм ряд. ина ин намудо ҳаст. ҳами дуюм сеюм ряда бинед бисёр паплинои хушрӯви чӣ хеле ки меган гулои камёфт бисёртар дар анамуҷаяй. ана бинед ишаманам хел нархошон бори дигар такрор мекунам ки нархошон аз 85 сомон сар мешава то 105 сомона. ана ин намудуш ҳастай. ози ин нархҳои зимистонаянд. якчанд вақт паст шояд ки ино боз қиматтар шаванд. ана бинед нанаи сиёшам хушрӯвай слингш 105 сомон ҳозир ашта. нависед дар WhatsApp. рақамҳои телефонам мондагӣ ҳастам дар рӯи экран. шахсоне ки мехоҳанд харидорӣ кунанд доставка дорем ба Русия. марҳамат нависед бо пурратар ман ба шумо мефаҳмонам ки чӣ хел мо равон мекунем, чанд сумай. ҳамқадар мегӯм ки нархи почта 3 килош 3 кило бор 160 сомонӣ шидагиай. дар анами 3 кило бор тақрибан 6 та паплин меравад. анаи рангам бисёр ранги хушрӯ гулмайда. рангш ранги вай чӣ хеле ки мегӯянд багати бисёриё дӯст медоранд. на марҳамат аз ана ин гул ҳаста. и порсол буд имсол рости кам мондагиай. ба ҳар ҳол бо ма ба навор гирифтум. шояд ки касоне ки мехоҳанд харидорӣ кардан шояд ки то анамин харидорӣ кардана боша. анаминам хушрӯвай рангш медонед чӣ хелай сабзи пастай. иҷа сери омадай. рангш аҷоиб сабзи пастай. намедонам ин ранга чӣ меган. бирӯзовӣ не бирӯзовиам не. анам хел рангай иш боша сиёҳай. дӯстони азиз бинед ё ҳамаш анамин чӣ хеле гуфтум паплини слинган. ҳами слинг чанд намуд мешава. ҳам туну ки бадаш мешава, ҳам ғавс мешава. ин намудош ак намуди вайшай нақстар шай.
бо анаи розовичара бинед чӣ хел нежнияй. касое ки дӯст медоранд ҳамахел рангора марҳамат ин аз наздик богуфтам сангчаша нишон тиём шумода бинед бисёртар дар тобистон одамо ҳамин рангои рӯшана интихоб мекунанд. анаи намудаш боша игл тёмно-синиш ҳами гул 4 ранг дора. набинед хоҳед аз инш интихоб кунед. дӯстони азиз анаин беҳад хушрӯвай Луи Виттон слинг рангша бинед чӣ хеле азиз се рангай ба фикрам ози нишон метам тона инам амихе 105 сомон ҳозирашда дар оянда шояд ки бо қимат шава. ина марҳамат тамошо кунед бо инаи рангш ҳастай тамошобинони азиз ин ранги сирхшай 3 метрш 105 сомон тамошобинони азиз. касоне ки мехоҳанд ки бе вай харидорӣ кунанд бенигин харидорӣ кунанд нависед. намедонам ба фикрам ино бенигинош тамом шидагиай. агар боша 100 бенигинаш 85 сомонай. анаи рангшам бинед чӣ хел ранги хушрӯай. ана дӯстони азиз бо ҳозима дигарошам шумода нишон метам гулои навинкара хоҳед аз ваё интихоб кунед. анаи розовияй гули занҷабилак дора. розовияй гули занҷабилак дора бисёр вай метова хушрӯ метова. марҳамат бинед дӯстони азиз анаи намуд бо ҳастай иам паплини ғавсай 105 сомон 3 метрш. на марҳамат сангчош тоза. баъд анаи намуд ҳастай гули бардови дора. худаш ғавсай паплин анам хел тагш заминаш серияй. анаиша бинед тамошобинони азиз чӣ хел хушрӯ метовай паплин. касоне ки хоҳишманданд метавонанд ба ман нависанд дар WhatsApp доставка мекунем тавассути почта ки дар муддати аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта ба Русия мерасад. бо дигар масъала ошта боша ба ма занг занед бо ма шумода пурратар мефаҳмонам. анаи намуд ҳастай инамучам беҳад хушрӯ паплини слинг 105 сомон. бисёрам паплинои зуран иклуло дӯстони азиз кам ёфтан паплиное ки ман нишон додам. баъд ҳамин ҷое ки ман ба навор мегирам ҳамашона анамин сангошона тоза сангои қиматӣ мезана хушрӯ мезананд. сангшонам нағзай анаи зарда бинед чӣ хел паплини хушрӯвай лавдоманӣ будай поёнаш. инам анами хел 105 сомон 3 метрш. бенигин агар дар кор бошад 85 сомон.